салом бинандагони азиз, барномаи навбатии Instaface-ро аз сомонаи Оила TJ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. чанд рӯз қабл дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабари марги ҳаҷвинигори шинохта Ҳасани Чила панд гардид. Дар шаҳрҳои зери акси ҳаҷвинигор чунин навишта шуда буд: рӯҳат шод бод, худо раҳмат кунад. ҳатто навишта буданд ки ҳаҷвинигор ба садама дучор шуда аз дунё гузаштааст. бархеҳо аз сабаби марги Ҳасани Чиларо бемории коронавирус гуфтаанд. ба ту ғамхор ба мисли ма касе нест, телефон мекунӣ хона биё тез. ҳаҷвинигор мегӯяд хонаи ютубу инстаграмаш сӯзад ки барои ҷамъ кардани тамошобинони зиёд ҳар рӯз маро куштаву зинда карда истоданд. дигар корро мекунад ки агар дар ҳақиқатам бандагиро ба ҷо орам, касе бовар намекунад. ба тамоми мухлисони ҳаҷву ханда гуфтанӣ ҳастам ки беташвиш бошанд, ман зинда ҳастам, шукри худо. Гулбиби Абдулхайрова яке аз ҳаҷвинигоронист ки бо ҳаҷвҳои худ дили ҳазорон нафарро шод мекунад. лаҳзаҳои гувороро бе иштироки ин бонии бозарофат рангу маъние надорад. баъзе аз мухлисон мегӯянд ки Гулбиби дар саҳна як зани шӯх, вале дар зиндагӣ хеле бадқаҳру ҷиддӣ аст. ҳунарманд мегӯяд ки зиндагӣ на ҳамеша аз шодиву нишод иборат аст. гоҳо аз хастагиву бемадорӣ ягон сухани дағал хоҳ нохоҳ аз даҳон мебарояд, вале ба зудӣ ором шуда узр мепурсам ва меҳрубонӣ мекунам, то аз ман касе наранҷад. ин дунёи дурӯза кирои ранҷондани касе намекунад. ҳатто мегӯяд ки агар ман келиндор шавам, кӯшиш мекунам ки келинамро ба мисли фарзанди худам қабул мекунам. фикр мекунам зани бад нестам, вале ба ҳар ҳол қарсак аз ду даст мешавад. ба келин душман не, дугона мешавам. ҳамагон гурӯҳи ҳаҷвии лаҳзаҳои гуворро медонанду ҳамеша саҳначаҳои онро тамошо карданд ва дар интизори саҳначаи нави ин гурӯҳ буданд. мутаассифона имрӯз ин гурӯҳ пароканда шудааст. ҳамагон мехостанд сабаби асосии парокандагии ин гурӯҳро фаҳманд. ами хизбанда барам гуфта ин ами занака қати ду бача гирифту. яке аз ҳаҷвинигорони ин гурӯҳ, Холмуроди Сиддиқ, дар яке аз мусоҳибааш ба журналистон гуфт ки сабаби асосии пароканда шудани лаҳзаҳои гуворо ин набудани маблағ аст. дар гузашта телевизионҳо барои ҳар як саҳначаи мо маблағ медоданд ва оҳиста оҳиста ин аз байн рафт ва ин боис гашт ки гурӯҳи ҳаҷвии мо аз байн равад. ҳаҷвинигори ҷавони тоҷик Дӯстмурод Шарипов ки бештар дар байни мардум бо тахаллуси Дон Жуан машҳур гаштааст, дар саҳифаи фейсбукиаш чанд аксеро нашр кардааст ки аз хонаи Каъба гирифта шудаанд. аксҳои ин ҳунарманди ҷавони тоҷик аз макони муқаддасе бардошта шудаанд ки тамоми мусалмонони олам дар орзуи ақаллан як бор зиёрат карданаш ҳастанд. иншоалло ки худованди бузург ҳамаи шуморо ҳамҷода насиб гардонад, хонаи худоро бибинед. ина бародаро, бисёриҳо аз санъаткорон баъди як муддати кӯтоҳи бозгашт аз ҳаҷв дубора хумори саҳна мегиранд ва фаъолияти эҷодии худро идома медиҳанд. ҳанӯз маълум нест ки Дӯстмурод Шарипов баъд аз ҳоҷӣ шудан ба саҳна мебарояд ё не. Нигина Амоқулова яке аз ситораҳои эстрадаи тоҷик аст ки 3 январи соли ҷорӣ 36сола гардид. вале ҳунарманд як рӯз қабл аз зодрӯзаш ба Москав рафт ва зодрӯзашро дар он ҷо ҷашн гирифт. ҳамагон мехостанд мақсади сафари Овозхонро донанд. мақсади сафари Овозхон ин иштирок дар базми хурсандии тоҷикони Москав мебошад. нигина Амоқулова зуда аз 15 сол мешавад ки дар рӯи саҳнаи тоҷик ҳунарнамоӣ мекунад. нигина Амоқулова оиладор соҳиби 2 фарзанд аст ки Аъзамҷон ва Довуҷон ном доранд. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои Оила TJ интизор бошед. то дидорҳои навбатӣ, худоҳофиз.